барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунен ва дар канал обуна шидана фаромӯш накунен. Ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам, касое ки мехоҳанд дар Москва регистратсияи оригинал кунанд, ин ҳами рақамҳода да WhatsApp-ш муроҷиат кунен. И бародармон ба боварира ҳастай регистратсия тайёр мекунад. Ва агар касе ки чандин моҳ берегистратсия гаштагӣ боша, шуморо муроҷиат кунен, документотона 100% тайёр карда ба шумо пешниҳод мекунад. Як хабари нав оиди дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабули 2 иди нав тақвимӣ, яъне ки дар тақвими ҷашнҳои Тоҷикистон 2 иди касбии ҷадид пайдо карда мешавад, ки яке дар моҳи март ва дигаре дар июн таҷлил мегардад. ин қарори нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон иловаҳо ба қонун дар бораи рӯзҳои идро қабул карда, идҳои навро зам намуд. Сарвиноз Маҷидзода, узви кумитаи Маҷлиси намояндагон оид ба қонунгузорӣ ва ҳуқуқи инсон тавзеҳ дод, ки 15 март ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони вориди тақвимии Тоҷикистон низ эълон карда шуд. Вакили мардумӣ дар мавриди иди дигар изҳор дошт, ки он 1 июн ҳамчун рӯзи кормандони мақомоти давлатии назорати маводи нашъаовар қайд карда мебошад. Зикр шуд, ки Тоҷикистон дар мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашъадор саҳми бузург дошта, онро созмонҳои байналмилалӣ низ эътироф намуданд. Ман ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Ҳамроев нависонда: салом алейкум акаҷон, агар регистратсия дошта бошӣ, патент накунӣ, Тоҷикистон барои бо омада метони Москва, илтимос ҷавоб тен. Раҳмати Калон Пешакӣ. Дар ҳолате ки агар мигратсиони картаи шумо работа нависондагиай, дар ин ҳолат шумо ҳатман бояд ки патент кунед, чунки дар ҳамин мавзӯъ ма шахсан худам дучор шудагиам вақте ки Москва сафар кардем ва ма як моҳ пас Тоҷикистон омаданӣ будам. Не ки дар мигратсиони картаи ма работа нависондагӣ буд, вақте ки моро дастгир кардан барои проверкаи документ ва ма гуфтам ки иҷа кору фаъолият карданӣ нестам, танҳо як моҳа омадагиам ва дар шуъбаи милитсия қайд намуданд ки кор мекунӣ ё ки намекунӣ, дар ҳоли мигратсиони картаи работа нависондагиай ҳатмияй патент доштани шумо. Шпана нависонда: салом акаи Сорубон, чанд бора менависам, ҷавоб наметен. Мигратсионкаи ман моҳи июлда буд мешава, патентам моҳи августда. Ман бояд ба сроки мигратсионӣ бигзарам граница ё патент. Пешакӣ раҳмат ба пеш ака. Мигратсиони картаите ай рӯзе ки ворид шидагӣ ай ҳамун рӯз ҳисоб мешава ва патентите ай рӯзе ки дастрас кардагӣ. Дар ҳоле ки мигратсиони картаите буд шидани ай рӯи числои ҳамун ҳисоб мекунӣ, яъне яксола ҳуҷҷат. Супер видео нависондай: бародар, илтимос як бор ҷавоби пуррате дар бораи хизмат, масалан то кадом солу кадом моҳ мерава хизмат, кадомаш не аллакай озодай. Пешакӣ раҳмати Калон. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ қайд намудагиае, ки шаҳрванд вақте ки синни солаш ба 18 мераса, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад то синни 27 сола гира. Вақтитон ҳисоб кунед ки 18 сола кадом солда дохил мешава ва 27 сола кадом солда. Иванов нависонда: салом ака, камтар оиди гирифтани гражданства через падар ба писари оиладори соҳиби фарзанд маълумот медодед. Ба воситаи падар як плюс мебоша гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия. Мисол мегирем, агар падари шумо шаҳрвандии Россияро дора, шумо вақте ки ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод мекунед, дар ҳамунҷа ҳуҷҷатҳои падартонам низ гирифта пешниҳод мекунед, ки дар ҳақиқат падари шумо гражданини Россия мебоша ва ба ҳамин восита вақте ҳуҷҷатҳоро пешниҳод карден, дар тӯли моҳҳои наздик гражданстворо соҳиб мешавед ва вақте ки ту гражданин шидӣ, ба воситаи ту боз метавонад ки оилат гражданин шава. ягон мушкилӣ надорад ба воситаи ягон кас гирифтани шаҳрвандии Россия. Танҳо ки дар оила бояд аммо шахсияте ки гражданин шиданиай доғи судӣ надошта бошад.
Каримов нависондай: магар патент дар Тоҷикистон мегӯй, Москва кор мерам мегӯй, кор дар Санкт-Петербург мешава ё ки кор дар Тула мешава, патент чӣ хеле мешава? Чӣ хеле ки дар Россия дохил мешавӣ, ба кадом шаҳреш ки сафар мекунӣ ва ай ҳамуҷа патент мегирӣ, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам агар маркази муҳоҷиратӣ кушода шид, фикр мекунам ки барои ҳар як шаҳраш алоҳида ҳуҷҷатгузориҳо тахт карда мешаванд. Бобо нависондай: акай, сипас мо ай Тоҷикистон коғазҳои патентмона мегирем, баъд омада метонем ё биёем иҷа меша хидмон патент кунем. Анаамиш аниқ нест сайҳоли ва и танҳо барои кори шуморо осон кардан ай вақте ки маркази муҳоҷиратӣ дар Тоҷикистон кушода шид, барои документотона пешакӣ тайёр кардан мебошад ва иш маълум нест ки дар Россия брай бо ай нав метавонӣ карда ё ки не, ахбороти пурра дар ин бора омадагӣ нест. Ва вақте ки маркази муҳоҷиратӣ кушода шид, официально эълон кардан, боз информатсияҳои зиёд ба шумо пешниҳод мекунем насиб. Идрис нависондай: кай патент арзон мешава, бародар юрист тиҷей? Ман фикр мекунам ки патент арзон намешава, вале сол то сол қимат шидан мегирад, чунки дар соли гузашта нархи патент, агар хато накунам, 5341 рубл буд, вале айни ҳол соли 2022 5900 рубл мебошад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.